салом дӯсто, ба муносибати омадани моҳи шарифи рамазон мо ба шумо як аксия эълон мекунем. Дар аксияи мо 10 чиз дохил мешавад. Нархи аксия бошад 2900 рубл. Якам Қуръони Карим бо забони арабие ки варақҳояш зард аст ва навишташ сиёҳ аст барои одамои калонсол ки чашмояшонро намезанад. Дуюм дар аксия дохил мешавад як ҷойнамози ғавси аддолие ки 1:1.5. Сеюм ҷойнамози кармани аст ки кожа натуральниай беҳад хуб аст. Чорум оби замзами тоза айхиди Арабистон. Панҷум шашум як мисвок бо футляраш ва ҳамчунин як пастае ки лечебная тоза гиёҳия ва ҳамчунин бародарое ки дандонашо хун мераванд метавонанд ки истифода баранд. Ҳафтум як духии тозаи оригинале ки аз Дубай буш дар либоса 3 рӯз мемонад. Ҳаштум ва наҳум як таспеҳи сангӣ ва ҳамчунин як электронни таспеҳ ки бо футлярашай. Даҳум як собуне ки аз сиёҳдона тайёр шудааст, пӯсти рӯё сафед мекунад ва ҳамчунин лечебния. Бародарое ки дар Москва қарор дорен, мехоҳен аксияи идонаи худро омада аз офис гирен, заъдно мо шумора ҳиҷомаи бепул, фитобочкаи бепул ва ҳамчунин массаҷи бепул карда гусел мекунем.